қисми панҷум. холигӣ. ашёҳое вуҷуд доранд ки оянда вуҷуд нахоҳанд дошт. султон Валад. Куния. июли соли 1246. бо азоби нафаскашон ва қариб нағалтида падар ба ҳуҷрааш ворид шуд. ӯ сояи одамеро мемонд ки то ин дам вуҷуд дошт. чеҳраи абгор, таги чашмон халта зада, гӯё шаби дароз наҳуфта бошад. лек аз ҳама беш он чиз ҳайратамро афзуд ки ришаш ба назар тамоман сафед метофт. писарҷон, мадад расон. бо овози тамоман бегона иброз дошт ӯ. наздаш шитофта аз зери дасташ гирифтам. падар, чӣ коре хоҳед ба ҷо меорам? танҳо гап занед. лаҳзаи хомӯш бимонд. гӯё товони дарки душвории кори рухдодаро надошт. шамс нест. ӯ маро тарк кард. лаҳзаи эҳсоси озодӣ вуҷудамро фаро гирифт. сухане ба забон наовардам. ҳарчанд дил ба ҳоли падар месӯхт, лек шояд ҳаминаш беҳтар бошад. нахуд рӯзгори мо чун пештара тинҷу ором гардад. вақтҳои охир падар аз барои Шамс шуда рақибони хеле зиёд пайдо кард. беҳад мехостам ки ҳаёти мо ба шакли пештара гардад, то замони пайдо шудани Шамси Табризӣ. шояд дар ин боб Аловуддин ҳақ бошад. магар бе Шамс рӯзгори мо беҳ набуд? фаромӯш насоз ки Шамс бароям чӣ қадар арзиш дошт. гӯё фикрҳоямро хонда бошад, гуфт падар. ману вай яктои мукаммалем. таври маҳтоб тарафи сафеду сиёҳ дорад. Шамс аз ман ҷудо нопазир аст. шарм доштам, ман сар ҷунбондам. дилам фишурда шуд. падар мебоист дигар чизе нагӯяд. ҳаргиз то ин андоза ғаму андӯҳро дар чашмони одамӣ надида будам. аз чӣ бошад ки забон дар даҳонам карахту вазнин шуда, ёрои сухан гуфтан надоштам? Шамсро дарёб. агар худи ӯ майли пайдо шуданро дошта бошад, ӯро наздам биёр. ба ӯ бигӯ ки дили ман сахт дардманд шудааст. фаҳмон ки набуданаш маро ба ҳалокат мерасонад. ибораи охирро пичерозанон иброз дошт. ба падар ваъда додам ки Шамсро кофта меорам. ӯ аз дастам дошта бо изҳори сипос онро сахт фишурд ки ноилоҷ чашмонамро ба дигар сутофтам. намехостам ки дар онҳо падар сустиро бинад. бо умеди дарёфти Шамс ҳафтаи дароз дар кӯчаҳои Куния давр задам. дар ин маврид шаҳриён ҳама медонистанд ки ӯ ғайбзада аст. аз хусуси ғайбзаниаш бошад, ҳар гуна гапу калучаи зиёд паҳн гашта буд. бо махаве вохӯрдам ки Шамсро ба ғоят дӯст медошт. ӯ маро бо бисёр бадбахтоне шинос кард ки дарвеши оворагард ба эшон ёрӣ расонда буд. ҳеҷ бовар надоштам ки ин қадар мардуми зиёд Шамсро дӯст медошта бошад. охир онҳо аз зумраи нафароне буданд ки токунун ман эҳсос намекардам. бори шомгоҳ ба манзил куфтаю беҳол баргаштам. чӣ бояд кард? акнун куҷо бояд рафт? ҳера косаи фиринии аз биринҷ омода шудаи хушбӯй бароям овард. паҳлӯям нишасту нигоҳ дошт ки чӣ тавр таом мехӯрам. ӯ табассум кард ва дар чеҳрааш ранҷро пай бурдам. эҳсоси тӯли соли охир пир шудани ӯ чандон душвор набуд. шунидам ки Шамсро меҷӯӣ. барояд маълум нашуд ки куҷо рафта бошад? пурсид Кера. овоза аст ки гӯё ба Димишқ рафта бошад. баъзеҳо мегӯянд ки Исфаҳон, Қоҳира, ҳатто ба зодгоҳаш Табриз рафтааст. инро санҷидан лозим. аз ин хотир ман ба Исфаҳон равонаам. шогирдони падар бошанд, ӯро дар шаҳрҳои дигар меҷӯянд. ифодаи тира дар чеҳраи Кера падид омад ва гӯё шунаво меандешид. мавлоно шеър менависад. шеърҳои хуб. набудани Шамс ӯро шоир кард. чашмонашро поин афканд. гӯё ба гилеми форсӣ назоракунон чанд маротиба нафас кашид. ман дарк доштам ки Кера дар баҳри андешоти хеш ғутавар аст. танҳо нигоҳи ба чеҳраи ӯ афкандан аён мегардид ки аз ранҷҳои шавҳар ӯ низ азоб мекашад. Кера ба ҳама кор омода буд, танҳо барои хотири волидаи шавҳар. лек ба ҳар ҳол сабукӣ, ҳатто хушнудӣ ҳис дошт ки билохира аз Шамс халос ёфтааст. агар ӯро наёбам чӣ? боиси ҳайрат овози худро шунидам ман. ҳеҷ гап не. мисли пештара зиндагӣ мекунем, посух дод Кера ва дар чашмонаш шӯлаи умед барқ зад. бароям хеле равшан буд ки Кера чӣ мехоҳад. ман набояд Шамси Табризиро ҷӯям. набояд ба Димишқ равам.
аз шаҳр берун шуда ягон корвонсарои назди роҳиро дарёфта ҳафтаи он ҷо дами беғам зада пас он шаҳр баргаштан мумкин. вонамуд месозам ки Шамсро мурданивор кофтаам. шояд падар ба суханҳоям бовар кунад. бо ҳамин ҷонам халос мешавад. аз афташ ин беҳтарин раҳоӣ аз вазъият аст. на танҳо барои Хера ва Аловуддин ки Шамсро мурданивор бад медид ва ҳам барои шогирдону ҳамводорони падар ҳамчунин барои худи ман низ. Хера, ман бояд чӣ кор кунам? ва ин зан ки ба хотири падар исломро қабул намудаю барои ману бародарам беҳтарин модар маҳсуб ёфта ва шавҳарашро беҳад дӯст медорад ва оятҳои на ба ӯ бахшидашударо аз ёд медонист, ва ин зан бо диққат ба ман нигоҳ афканду чизе нагуфт. посухро бояд худам ёбам. Румӣ, Куния, августи соли 1246. аз замоне ки Шамс ҳузур надорад, олами нохушоянди ман маҳрум аз офтоб аст. он сарду таъзиқовар менамояд. ботинам бошад тиҳист. шабҳо хобам намебарад. рӯзона бошад дар манзил бемақсад давр мезанам. ман ин ҷою он ҷоям. шабаҳи миёни одамони зинда. ҳама чиз безобитаам сохтаи ба хашм меорад. чаро онҳо мисли пештаранд? гӯё коре рух надода бошад. ҳеҷ мумкин нест ки ҳаёт тағйир наёбад агар ҳузури Шамси Табризӣ дар он набошад. аз субҳ то шом дар китобхона нишаста Шамсро ба ёд меорам. масалан бо овози маъмулӣ хирамонандаш боре ба ман гуфта буд: замоне ту вассофи муҳаббат мешавӣ. намедонам, лек ин суханон кӯмак мерасонданд торикиро дар дилам пушти сар намоям. шояд Шамс инро мехост. ӯ мехост ки ман шоир шавам. ҳаёт ба мақсадҳои олӣ майл дорад. ҳама чиз хурд ё бузург, ҳама душвориҳое ки мо пушти сар месозем моҳияти нақшаи муқаддас аст ки худованд муайян намудааст то моро ба мақсадҳои олӣ расонад. мубориза ин фаъолияти ботинии одамист ки мехоҳад одам шавад. маҳз аз ин хотир дар Қуръони Карим гуфта шудааст: мо роҳҳои худро баҳри онҳое мекушоем ки дар ин роҳҳо мубориза мебаранд. ҳеҷ гуна фаҳмиши тасодуф ё мувофиқат дар тарҳи офаридаи худованд мавҷуд нест. ва Шамси Табризӣ 2 сол пеш дар моҳи октябр аз пеши роҳи ман тасодуфан гузар накард. маро навазиши шамол назди ту овард, гуфта буд Шамс. пас он ӯ қиссаеро аз саргузаштҳои хеш бароям нақл кард. дар олам донишманди суфие зист дошт. то ҳадде зақоват дошт ки нафаси паёнбар Исоро эҳсос мекард. ҳарчанд ҳамагӣ як шогирд дошт, лек аз атоҳои ба ӯ бахшидашуда ҳаловат мебурд. шогирд бошад тамоман дигар хел буд. ба хотири он ки дигарҳо низ аз заковати устодаш ба ваҷд оянд, аз ӯ хоҳиш намуд боз шогирдони дигарро барои таълим қабул намояд. майлаш, билохира розӣ шуд устод. агар инро хоҳӣ, шогирдони дигар низ хоҳам буд. худи ҳамон рӯз ба бозор равон шуданд. болои яке пештахтаҳо шамҳо дар шакли паррандаҳо ба назарашон расид. ҳамин ки устод ба онҳо пуф кард, онҳо дарҳол ба парвоз пардохтанд. шаҳрёни ба ваҷд омада атрофи устодро печонда гирифтанд. аз он рӯз сар карда ӯ дорои шогирдону ҳаводорони бешумор гардид ки акнун шогирд аз вохӯрӣ бо устод танҳо орзу дошту халос. устод, ман ноҳақ будам. вақтҳои пеш мо беҳтар зист доштем. дар ҳолати ноумедӣ нидо кард шогирд. хоҳиш, ҳамашонро зада пеш кун. майлаш, агар инро хоҳӣ, ҳамашонро пеш мекунам. рӯзи дигар ҳангоми баъз ӯ шамолро хезонд. ҳаводоронаш ҳама тарсиданд. пуш ба ӯ гардонда аз пешаш дур шуданд. танҳо як шогирд монду халос. чаро ҳамроҳи дигарро нарафтӣ? пурсид устод. ман ба наздат на аз шамоли пешин омадам, посух дод шогирд. ва аз шамоли имрӯза ҳам туро танҳо намегузорам. ҳама корҳое ки Шамс анҷом медод ба он хотир ки ман беҳтар шавам. инро шаҳриён намефаҳмиданд. Шамс қаздан гапу калочаҳо овоза дошту ба асаби одамон мерасид. суханҳое баён мекард ки ба сокинони Куния чун бидъат менамуд. ӯ ҳатто ашхосеро ки ӯро дӯст медоштанду метарсонду ба васваса меандохт. Шамс китобҳои маро ба об партофт то ман донишҳои пештаамро фаромӯш созам. ҳарчанд ҳама андешоти ӯро нисбати шайху донишмандон мешуниданд, танҳо нафарони хеле кам дарк доштанд ки ӯ чӣ тавр каломи илоҳиро шарҳу тафсир медиҳад.
шамс доир ба фанҳои замона, кимиё, ситорашиносӣ, фалсафа, мантиқ ва ғайра дониши хуб дошт. Лекин ӯ ин ҳамаро аз нафарони ҷоҳил хеле дур нигоҳ медошт. ӯ фақиҳ буд, лекин чун соҳир рафтор дошт. шамс дари манзили моро ба рӯи фоҳиша боз кард. моро маҷбур сохт бо ӯ зери як бом зиста якҷоя таом хӯрем. ӯ маро ба майкада фиристоду маслиҳат дод бо майзадаҳо суҳбат намоям. боре маро маҷбур намуд назди масҷиде ки вас мегуфтам гадоӣ намоям, то ҳис намоям махав будан чӣ ҳол аст. сароғоз ӯ маро аз шогирдону ҳаводорон, пасон аз тавонгарон дур карду ба мардуми оддӣ наздик овард. бо шарофати ӯ бо ашхосе ошно гардидам ки маъмулан аз пешашон чун ношинос гузар доштам. шамс бовар дошт ҳама гуна бутҳоро ки бандагонро аз худованд дур месозад гирифтан лозим. ин ба обрӯ, мақому манзалат дар ҷомеа, ҳатто дин ҳам дахл дошт. шамс тамоми робитаҳоро ки маро бо ҳаёти маъмулӣ пайваста буд суст гардонд. ҳамин ки маҳдудияти андеша ё тафаккурро дарк мекард, вақтро беҳуда нагузаронда, ҳарифро дарҳол маҳв мегардонд. маҳз ба хотири ӯ аз тамоми санҷишҳо ва душвориҳо, водию зинаҳо ки маро то рафт ҳатто аз пайравони содиқ дур мекард, гузаштам. пеш ҳаводорони беҳад зиёд доштам. акнун касе бароям лозим нест. паси ҳам бо зарбаҳо шамс тавонист обрӯи мартабаи маро пас занад. маҳз бо шарофати ӯ арзиши бехудӣ, шаҳди танҳоӣ, бекасӣ, бадгӯӣ, дурӣ ҷустан ва билохира андӯҳу ноумедиҳоро дарк намудам. ҳар рӯз, ҳар дақиқа худованд аз мо мепурсад, пеш аз оне ки ба замин фиристода шавӣ, шартномаеро ки бо ҳам бастем, оё дар ёд дорӣ? ту ба нақши хеш дар ганҷинаи кушодаи ман сарфам меравӣ? чун одат барои посух додан ба ин суолҳо мо тайёр нестем. онҳо моро ба ҳарос меоранд. лек офаридгор пурсабр аст. ӯ суолҳои хешро боз ва боз такрор месозад. ва агар ранҷҳои қалби ҷузи санҷиш бошад, пас ягона хоҳиши ман билохира дарёфти шамси табрезист. китобҳо, фаъолият дар масҷид, оила, неку аҳволӣ, номи хеш тайёрам ин ҳамаро бидиҳаму боре дубора чеҳраи шамсро бинам. чанде пеш ҳера изҳор дошт худ нахоста ман шоир хоҳам шуд. рости гап ба шеъру шоирӣ чандон рағбат надоштам. лек суханҳои ӯ маро ба ҳайрат наовард. шояд замони дигар эътироз медоштам, ҳоло бошад не. хилофи майлу хоҳишам аз забон ҳар лаҳза мисраъҳои шеърӣ падид меояд. ба онҳо диққат дода ҳар нафар метавонад хулоса барорад ки дар ҳақиқат ман шоир шудаам. лек росташро мегӯям, шеърҳо ба ман тааллуқ надоранд. ман танҳо воситаи баёни суханҳоям ки ба забонам гузоштаанд. чун хома ки шеърҳоро сабт месозад ё най ки оҳангро менавозад, ман танҳо нақши хешро мебозаму халос. офтоби дурахшони Табриз, ту дар куҷоӣ? шамс, Димишқ, апрели соли 1247. айёми баҳорон дар Димишқ ҳукм дошт. ҳине ки аз кунья берун шудаму султон Валад маро дарёфт, дар ин муддат 10 моҳ паси сар шуд. ҳамроҳи насронии гӯшанишин бо номи Франсиск зери осмони соф нишаста шоҳмодбозӣ доштем. Франсиск нафарест ки олами ботинии ӯ халалнопазир аст, зеро таҳаммулпазириро дарк намудааст. ислом оромии ботиниро дар назар дорад ва он аз таҳаммулпазирӣ сарчашма мегирад. пас Франсиско бароям мусулмонтар аз бисёр мусулмонҳост ки дар бораи мусулмонии хеш танҳо ҷор мезананду халос. дар ин маврид дастури дигар мавҷуд аст. таҳаммулпазирӣ сустӣ ва мутеиро ифода намесозад. он ба ноилоҷӣ ва тобеъшавӣ намебарад. баръакс, дар таҳаммулпазирӣ қувваи ниҳон аст, дар ботини инсон ташаккул меёбад. нафаре ки назди моҳияти муқаддаси табиат таҳаммулпазир аст, дар муҳити осудагию оромӣ зист хоҳад кард, ҳатто агар оламро бесарусомонӣ фаро гирад. ман фарзинро пеш ронда ба шоҳи Франсиск таҳдид намудам. ӯ бошад
ғайурона рухро пеш овард. дар ҳоле ки мот шуданамро ҳис кардам, сарамро бардошта нигоҳи Султан Балатро вохӯрдам. аз диданат шодам, изҳор доштам ман. ба ҳар ҳол қарор додӣ маро дарёбӣ. Султон Балат табассуми ночаспоне карду ҷиддӣ гардид. ӯ сарфам намерафт аз муборизаи ботинияш ки пушти сар кард чӣ тавр дарак ёфтам. лек чун одами бовиҷдон ӯ ин ҳолатро инкор накард. чанд муддат ба ҷои туро кофтан танҳо дар олам сайр доштам. пас он дарк намудам ки бе ту назди падар баргашта наметавонам. аз ин хотир ба Димишқ омадам. ёфтанат чандон кори осон нест. ту одами бовиҷдон ва ҳамсӯҳбати хуб барои падар хоҳӣ шуд. гуфтам ман. рӯзе мерасад ки ту ҳамсӯҳбати хуб барои падар шавӣ. Султон Балат андешаманд сар ҷунбонд. ба ӯ танҳо ту лозимӣ. биё, рафтем ба куния. вақте инро шунидам, фикрҳои ҳархела ба сарам омад. аммо ҳеҷ кадоме то охир возеҳу равшан набуд. нафси ман ба таклифи бозгашт бо тарс эътино кард. зеро он ҷо касе маро дидан намехост. ӯро гӯш кун. вазифаат анҷом ёфтааст. ба куния баргаштанат лозим нест. ёддор ки бобозамон чӣ гуфта буд. ин роҳ пурхатар аст. агар ба куния баргардӣ, ҳаргиз аз он ҷо раҳо намеёбӣ. сайругашт дар гирди олам, вохӯрӣ бо ашхоси гуногун, дидани шаҳрҳои нав бароям хеле писанд аст. бароям Димишқ писанд ва мехостам то зимистони оянда ин ҷо бимонам. аслан ҷойҳои нав дар ботини одамон ҳисси танҳоиро ба вуҷуд оварда онҳоро маҷбур месозад бо ёдоварӣ азоб кашанд. лек ҳамроҳам худованд буд ва худро танҳо ҳис намекардам. ба ҳар ҳол хуб дарк доштам ки дили ман дар куния мондааст. румиро то ҳадде ёд кардам ки ҳатто гирифтани номаш бароям дардовар буд. билохира чӣ фарқ дорад дар кадом шаҳр зистан мумкин вақте дар паҳлӯ румӣ нест. ман фарзинро пеш рондам ва Франсиск чашмонашро калон кушод. вақте фаҳмид ин гардиш бароям чӣ хатар дорад. лек дар ҳаёт бархилофи шоҳмод ҳаракатҳое вуҷуд дорад ки набояд бурд кард. зеро маҳз ҳамин тавр лозим аст. хоҳиш, биё бо ман равем. андешаҳоямро бурида илтиҷо дошт Султон Балат. одамоне ки нисбатат бадгӯӣ кардаю бо ту муносибати нохуб доштанд, аз карда пушаймонанд. ваъда медиҳам, ҳама корҳо хуб хоҳад шуд. мехостам чунин бигӯям. писарҷон, ба касе ваъда додан лозим нест. дар ҳоли онро иҷро карда наметавонӣ. лек ба ҷои ин танҳо сар ҷунбондаму халос. мехоҳам боз як бори дигар ба ғуруби офтоб дар Димишқ назар афканам. пагоҳ бошад ба роҳ мебароем. нахот, ташаккур, хушнудона нидо кард Султон Балат. ту тасаввур карда наметавонӣ барои падарам ин чӣ қадар муҳим аст. пас он ҷониби Франсиск тоб хӯрдам ки интизори идомаи бозӣ буд. чун диққатамро ба худ ҷалб кард, дар лабонаш табассуми фарох гул кард. нигоҳ кун, дӯстам, ғолибона овоз дод ӯ. ба шоҳат мот. кимиё, куния, майи соли 1247. шамси табрезии гуреза боз ба ҳаёти ман баргашт. лек ӯ хеле тағйир ёфтаю ҳатто аз ман каме дурӣ меҷуст. аз афташ аз бозгашт ба куния шод набуд. ба ҳар ҳол ба назарам нисбатан ҷавону зебо менамуд. мӯйҳои дароз ба чашмонаш афтида, чеҳрааш аз нури офтоби Димишқ сиёҳтоб гашта буд. лек боз чизи дигаре ҳам буд. аммо чӣ? онро чӣ тавр бояд фаҳмид? чашмонаш густохона дурахш доштанд. аммо нигоҳаш ба тарзи пешина набуд ки ба он одат карда будам ва аз худ фикреро дур карда наметавонистам. дар нигоҳи Шамс одаме ҳис мегардид ки ҳама чизро аз ҳар хусус медонад. лек дигар бо касе, бо чизе майли сар ба сар шудан надорад. тағйироти даруми рухдода боз ҳам ҷиддӣ буд. фикр доштам ҳамин ки Шамс баргашт, тамоми ғаму андӯҳи устод ғайб хоҳад зад. аммо ин тавр нашуд. рӯзи омадани Шамс пушти деворҳои шаҳр румӣ бо гулдастаҳо ба пешвозаш омад. лек рӯзҳои аввали шодмонӣ пушти сар шуданду румӣ дубора дам ба дарун гирифт. изтироби номаълум боз домангираш шуд.
аз афташ сабабро медонам. бори Шамсро аз даст дод ва акнун метарсад ки дубора ӯро аз даст надиҳад. чун ман ҳеҷ каси дигар ӯро фаҳмида наметавонад. зеро ман ҳам тарс дорам ки Шамсро аз даст надиҳам. ягона мавҷудоти зинда ки бо ӯ ибрози андеша дорам Гавҳар, ҳамсари марҳуми Румист. албатта одамӣ нест, аммо ӯро шабаҳ шумурдан ҳам чандон бароям писанд нест. аз рӯзе ки дар хонаи Румӣ пайдо шудам, Гавҳар доим дар паҳлӯи ман аст. аввал аз ҳар хусус суҳбат мекардем, акнун танҳо дар бораи Шамс. вақтҳои охир Румӣ хеле азоб мекашад ва ман мехоҳам ӯро ёрӣ расонам. имрӯз бо Гавҳар изтироболуд ибрози андеша намудам. аз афташ инро саришта карда наметавонӣ, ба гуфтаҳоям бо муаммо посух дод Гавҳар. субҳи имрӯз фикре ба сараш омад ки ба касе ҳоло баён накардааст. ин чӣ гуна фикр бошад? Румӣ мепиндорад ки агар Шамс оиладор шавад, шаҳриён бо ӯ муомилаи хуш хоҳанд кард. ғайбатҳо кам шуда, Шамсро лозим намеояд дигар аз шаҳр фирор намояд. дилам гӯё аз қафаси сина берун ҷаст. Шамс оиладор мешавад. ба кӣ? Гавҳар бо гӯшаи чашм нигоҳам карду иброз дошт. Румӣ андеша дорад. оё барои ҳамсари Шамс шудан ту ризо ҳастӣ? ман ба ҳайрат афтодам. ва масъала сири он нест ки андешаи ба шавҳар баромадан ҳанӯз ба сарам наомадааст. ман ба 15 даромада ҳамин тавр ба синни мувофиқ расидаам. лек медонистам духтарон ба шавҳар баромада ҳаёти хешро куллан тағйир медиҳанд. худ ҳам тағйир меёбанд. атрофиён бо эшон муносибатро дигар месозанд. ҳатто хурдсолон ҳам фарқиятро байни занони шавҳардору бешавҳар ҳис мекунанд. Гавҳар меҳрубонона табассум намуда дастамро гирифт. ӯ дарк дошт ки худи ғояи шавҳар намудан маро безобита дорад, на ин ки ҳамсарӣ бо Шамс. рӯзи дигар наздик ба нимрӯзӣ вориди ҳуҷраи Румӣ шуда ӯро машғули мутолиаи китоби Туҳфат ул-Туҳфаи Ибни Рушд дарёфтам. бигӯ кимиё, меҳрубонона гуфт вай. барояд чӣ кор карда метавонам? ёд доред вақте падарам маро ба куния овард, шумо гуфта будед ки ин духтарча шогирди хуб шуда наметавонад, зеро бояд ба шавҳар барояду фарзандонро ба воя расонад. албатта ёд дорам, посух дод Румӣ ва дар чашмонаш ҳисси кунҷкобӣ ҳувайдо гашт. он рӯз ба худ ваъда додам ки ҳаргиз ба шавҳар нахоҳам баромад. ҳамеша шогирди шумо мемонам. ман гапамро гум карда тарсидам ки сухани лозимиро ногуфта мемонам. лекин шояд ба шавҳар бароям, аммо ба ҳар ҳол дар хонаи шумо буда метавонам. ман гуфтаниам ки агар шавҳар кунам, пас ба яке аз сокинони ин манзил оиладор мешавам. ту ҳамсари Аловуддин шудан мехоҳӣ? пурсид Румӣ. Аловуддин? дар навбати хеш пурсида намефаҳмидам ки Аловуддин ба ин кор чӣ дахл дорад. чаро қарор дод ки сухан дар бораи Аловуддин меравад? охир Аловуддин бароям чун бародари ҳақиқист. аз афташ Румӣ тааҷҷубамро пай бурд. чанд муддат пеш Аловуддин наздам омада дасти туро хост. забонам лол гашт. сипос ба худованд. ҳангоми сухан дар бораи шавҳаркунӣ меравад, ба духтар аз рӯи одоб не суоли зиёд диҳад. аммо ман бисёр чизро донистан мехостам. пас шумо чӣ гуфтед устод? гуфтам ки аввал туро пурсидан лозим. устод, ман хомӯш мондам, зеро овозам тағйир ёфт. наздатон омада гуфтаниям ки ҳамсари Шамси Табрезӣ шудан мехоҳам. Румӣ бо шубҳа ҷонибам нигоҳ афканд. ту ба ин бовар дорӣ? аз ҳар ҷиҳат хуб аст, бо душворӣ гуфтам ман. Шамс як ҷузъи оилаи мо шуда дигар ба ҳеҷ куҷо гурехта намеравад. ту маҳз бо ин хотир ҳамсари ӯ шудан мехоҳӣ то дар куния бимонад? не, гуфтам ман. яъне ҳа, лекин на танҳо ба ин хотир. ман бовар дорам Шамс тақдири ман аст. моҳиятан ин изҳори муҳаббат ба Шамси Табрезӣ буд. аввалин шуда аз туи Хера бохабар шуд. моту мабҳут гашта навидро хомӯшона қабул ба ҳайрон табассум дошт. сипас маро суолборон кард. ба ин кор боварии комил дорӣ ё мехоҳӣ ба Румӣ ёрӣ расонӣ? охир ту ҳоло тамоман ҷавонӣ. оё ба сарат фикре намеояд ки беҳтараш бо марди ҳамсину соли худ хонадор шавӣ? Шамс мегӯяд ки дар муҳаббат ҳама ҳудудҳо руфта мешаванд. Хера чуқур нафас кашид. ҳе ҷонакам, афсӯс ҳама кор чандон саҳл нест.
қабзаи мӯҳои сафедро зери румол ҷо карда гуфт вай: Шамс дарвеши ҳарҷогард аст. ӯ побанди тартибот нест. ҳаёти оилавӣ созгори ин гуна ашхос набуда аз эшон шавҳарони хуб намебарояд. ҳеҷ гап не, ӯ тағйир меёбад, қатъӣ гуфтам ман. ба ӯ он қадар муҳаббат ва хушбахтӣ хоҳам дод ки ҳатман дигаргун мешавад. шавҳар ва падари хуб шуданро албатта ёд мегирад. ана ҳамин. ӯ бо диққат ба ман дида духту дигар эътироз накард. он шаб хоби бароҳат рафтам. ман ба худ бовар доштам ва аз ғалаба сармаст будам. аз куҷо донам хатои маъмулии оддӣ ва дардоварро ки занон аз қадимулайём содир месозанд ман низ ба ҷо меорам. сода лабҳона бовар ба он ки бо муҳаббати хеш мардони дӯстдоштаашонро дигаргун менамоянд. хера. куния. майи соли 1247. баёни эътироз басо душвор аст. ҳангоми масъала ба мавзӯи нозике чун муҳаббат дахл дорад. ин монанд ба он аст ки барои боздоштани вусъати шамол сай кард, ҳатто агар донӣ ки шамол бо худ вайрониҳо меорад. вусъати вазиши онро наметавон коҳиш дод. билохира суол доданро ба кимиё бас кардам. лек на ба он хотир ки ӯ бо ҳақ буданаш маро бовар кунанд, балки бо сабаби он ки дар чашмони ӯ муҳаббатро дидам. пас пурсидан чӣ ҳоҷат? лозим омад ин тӯйро низ чун дигар корҳо қабул кард ки аз болояшон ҳоким нестам. моҳи рамазон бо ташвишҳо гузашт. лаҳзае вақт надоштам ки оиди тӯйи дар пеш истода андеша намоям. ид ба рӯзи якшанбе рост омад. пас аз 4 рӯз кимиёро бо Шамс хонадор намудем. бегоҳ пеш аз никоҳ ҳодисае рух дод ки кайфиятамро куллан дигар кард. дар ошхона худам танҳо барои меҳмонон хамир шӯрида нон омода доштам. ғайриихтиёр аз хамир чизе омода намудам. пайкари хурди биби Марьям омода шуд. модархудои ман бо корт пироҳани дароз ва чеҳраи ором бо ифодаи маҳзунии ӯро тайёр кардам. саргарми ин машғулият нафаҳмидам ки чӣ тавр нафаре омада дар пуштам қарор гирифт. хера, ту чӣ кор мекунӣ? дилам қариб аз қафаси сина берун меҷаст. баргашта Шамсро дидам ки пеши дар рост истода кунҷковона маро назорат дорад. хоҳиши аввалинам он буд ки пайкараро пинҳон созам, аммо дер шуда буд. Шамс наздик омада эҷоди маро тамошо дошт. ин биби Марьям аст? пурсид ӯ. ва ҳине хомӯш мондам. чеҳраи шукуфонашро ҷонибам гардонд. ӯ бағоят зебост. сахт пазмонаш шудаӣ? аз замоне ки мусулмон шудам вақти зиёд гузашт. суханашро бурида изҳор доштам ман. акнун зани мусулмонам. аммо Шамс ба гуфтораш идома дошт. гӯё маро намешунид. аз зафташ барояд мароқаангез аст ки дар ислом чун биби Марьям занон нестанд. албатта вуҷуд доранд. оиша аст, фотима аст, аммо ин на онест. махсусан барои ту. худро ноҳинҷор пиндошта намедонистам чӣ гӯям. иҷозат де барояд қиссаеро баён созам. инак он қисса. боре 4 сайёҳ бо ҳам якҷо шуданд. арабу юнонӣ ва форсу турк. ба шаҳри на чандон расида қарор доданд хурдание пайдо созанд. азбас ки маблағи на чандон зиёд буд, пас онҳоро лозим омад танҳо як хурданӣ интихоб намоянд. ҳар яке хаёлан хурдани ба худ мақбулро тасаввур дошт. вақте форсро пурсиданд, вай чунин посух дод: ангур. юнонӣ бошад изҳор дошт: стафилион. араб барои хеш ё наб пурсиду турк бошад узум. ҳамин тавр якдигарро нафаҳмида домани баҳсро сар доданд. баҳси эшон хеле тӯл кашиду ба якдигар хашмашон тораф меафзуд, то дами Суфӣ аз наздашон даргузар нашуд. бо пули ғуншуда Суфӣ ангур харид. пас он онро ба қутие гузошту фишурд. бо таклифи ӯ сайёҳон шарбати ангурро нӯши ҷон карда пӯсташро аз даҳон берун андохтанд. зеро мақсад таъми мева буд, нак шакли зоҳирии он. насрониёну яҳудиён ва мусулмонон оиди шакли зоҳирии мева баҳс доштанд. барои Суфӣ бошад моҳияти он муҳим буд. бо табассуми хушнудона баён дошт Шамс. ман фикр мекунам ки ин дуруст нест. каме дармонда посух додам ман. барои чӣ? адиён чун дарҳоянд. ҳама ба як баҳр мерезанд. модар худо тасаллӣ бахшидаю ранҷ мекашад. бо муҳаббати бепоён дӯст медорад. ӯ ба ҳамагон ва бар яке дар алоҳидагӣ тааллуқ дорад. ту мусулмон шуда ба ҳар ҳол ӯро дӯст медорӣ. ҳатто метавонӣ духтаратро Марьям ном гузорӣ. ман духтар надорам. духтардор мешавӣ.
аз куҷо медонӣ? Медонам. Инро шунида вуҷудамро ҳаяҷон фаро гирифт. ба зудӣ ҷои ҳаяҷонро оромӣ фаро гирифт. фарогири оромӣ ба кадом як ҷурие ҳарду ба пайкараи Модархудо дида духта будем. дилам нарм гашт. бори нахуст аз замони пайдо шудани Шамс дар манзиламон дар симои ӯ нафареро пай бурдам, ки румӣ медид. инсоне бо дили бузург. лек ба ҳар ҳол шубҳа доштам, ки барои кимиё ӯ шавҳари хуб шуда метавонад. Элла, Бостон, 29 июни соли 2008. тамоман наздик аст. мусофирхонаи Бостон. ин маврид Элларо ҳаяҷоне фаро гирифт, ки фикрҳояш тамоман чигил шуданд. дар толори мусофирхона гурӯҳи сайёҳони ҷопониро дида монд. Элла ба ҳаракат даромада гӯё мусаввараҳоро тамошо дошт. дар асл мекӯшид чашмаш бо нигоҳи атрофиён наафтад. ба ҳар ҳол ҳисси кунҷкобӣ боло гирифт. ҳамин ки нигоҳашро аз девор барканд, дид нафари ӯро назора дорад. ӯ курта бо ранги хокиранги тамоми тугмаҳояш гузаронда ба шими махмалин ба тан дошт. аз афташ 2 рӯз ин ҷониб ришашро натарошидааст. лек бо ин афт ӯ боз ҳам ҷаззобтар менамуд. мӯйҳои ҷингилаи хурмоӣ болои чашмони сабзаш афтиданд. дар ин вас ҳам ба худ боваринок ва ҳам шуху ҷанҷолӣ ба назар мерасид. серагу пай, камгӯшт ва сабуку чандир ӯ тамоман хилофи Дэвид менамуд, ки костюмҳои гаронарзиши фармоишӣ ба тан мекард. Элла мафтуни шеваи шотландии ӯ гардид, ки дар гуфтораш ҳис кард. иловатан ӯ табассуми кушода дошт. азиз шодию ҳаяҷони хешро пинҳон дошта наметавонист. пас Элла аз худ пурсид, чӣ ҷои бадӣ дорад агар ҳарду як ҷо як финҷони қаҳва бинӯшанд? баъдан ёд надоранд, ки чанд финҷони қаҳва нӯшиданд ва чаро азиз ангуштонашро бусиду чаро ӯ монеъ нагардид. каме пас ба назараш намуд, ки дигар чизе аҳамият надорад. ӯ ҳарф мезаду Элла гӯш дошт ва чашм аз чуқуричаи канори лабонаш намеканд ва меандешид чӣ шавад агар аз он ҷо бибусад. соат 11:30 шаб. ӯ дар мусофирхона ҳамроҳи мардест, ки ғайр аз номаҳои электронӣ ва романи навиштааш дигар чизе намедонад. яъне ту дар ин ҷо бо супориши маҷалла ҳузур дорӣ? пурсид Элла. дар асл дар ин ҷо ба хотири туям, посух дод азиз. номаатро гирифтаму бисёр хоҳиш доштам туро бинам. Элла мефаҳмид то ҳол имкони қафо баргаштан мавҷуд аст. то лаҳзаи муайян вонамуд сохтан мумкин, ки муносибатҳояшон, номаҳо, гуфтугӯҳои телефонӣ ҳама дӯстонаи хаёлист. каме ишқбозӣ чаро мумкине? ман кардан мумкин буд. мумкин буд то дами азиз напурсид. Элла, ту зид нести агар ба ҳуҷраи ман бароем? агар ин бозӣ бошад, то ин дам шуданаш мумкин буд. пас аз ин суол ҳама дар ҷои худ қарор гирифт. гӯё ин суол ҳақиқатеро ошкор кард, ки медонистанд, лек мекӯшиданд ошкор насозанд. Элла худро нороҳат ҳис кард. ба ваҳм афтод, аммо розӣ шуд. ҳаргиз дар ҳаёт чунин қарори саросемаворро қабул накарда буд. лек ба ҳар ҳол мефаҳмид сарнавишт чунин муайян шудааст. ҳуҷраи 608 хеле оро ёфта, кушоду барҳаво ва гарм буд. Элла кӯшид ба ёд орад дафъаи охир кай дар мусофирхона зистааст. ба майна хотироти сафари дур ба Монреал ҳамроҳи шавҳар ва фарзандон омад. пасон онҳо тобистонро дар ҷазираи Родос дар манзили хеш гузаронданд. ӯ эҳтиёҷ надошт дар маконе иқомат варзад, ки ҳар рӯз сачоқ иваз намоянду таомро нафари бегона омода созад. дар ҳуҷраи мусофирхона Элло худро чун дар кишвари ғайр ҳис мекард. аз афташ ҳамин тавр ҳам буд. билохира ӯ озодиеро ҳис намуд ва танҳо дар ҷое метавон ҳаловат бурд, ки он ҷо касеро намедонию касе ҳам туро шинохта наметавонад. ҳамин ки Элла вориди ҳуҷра шуд, аз асабонияташ осоре намонд. дигар ҳама беаҳамият буд, зеро мобайни ҳуҷра кати шоҳона меистод. паҳлӯи он Элла худро ноҳинҷор ва эҳсоси гунаҳкориро пай бурд. ӯ саъй дошт, ки ҳатто ба худ суолҳои барзиёд надиҳад, чунки натиҷае ҳосил нахоҳад шуд. оё онҳо ишқварзӣ мекунанд? ва оё ин лозим аст? агар ҳа, пас ба чашмони шавҳар чӣ тавр менигарад? дуруст, ки Дэвид пас аз саргармиҳои беҳисоби худ ба чашмони ӯ ҳаргиз нигоҳ намеафканд. ва азиз оиди қаду қомати ӯ чӣ хоҳад гуфт? мабодо ба ӯ писанд наафтад. меарзад, ки акнун дар бораи фарзандон андешад. ба ҳар ҳол эшон хоб ё ҷаҳонамо тамошо доранд.
агар огоҳ ёбанд модарашон ба чӣ кор машғул аст, ӯро мебахшида бошанд. баъзе ӯро пай бурда Азиз аз дасташ гирифту болои курсии дур аз кат бурда шинонд. ором бош, пичиро зад ӯ. дар майнаат овозҳои зиёд аст, ғулғулаи овозҳо. афсӯс мо барвақттар во нахӯрдем. овози худро шинохт Эла. чизе зуд ё дер шуда наметавонад, эътироз дошт Азиз. ҳама кор дар вақти худаш рӯй медиҳад. Азиз табассум намуда сар ҷунбуд ва аз пешонӣ мӯйҳояшро боло кард. сипас ҷомадонро кушоду рӯймолча ва ҷабъаи хурдакакро, ки дохилаш гарданбанд аз фирӯза ва пуфакҳои сурхи марҷонӣ бо дарвешҳои нуқрагини даврзананда нуҳуфта буд, даст гирифт. онҳоро дар Гватемала харида буд. Эла иҷоза дод Азиз гарданбандро ба гарданаш овизад. дар он ҷойҳои пӯсташ, ки ангуштонаш расиданд, ӯ гармиро эҳсос кард. ту маро дӯст дошта метавонӣ? ман аллакай туро дӯст медорам, бо табассум посух дод Азиз. охир ту маро тамоман намедонӣ ку? барои дӯст доштан донистан лозим нест. Эла чуқур нафас кашид. охир ин беақлист. Азиз даст дароз карда санҷакро аз мӯйҳояш кашида гирифт. пас он меҳрубонона ӯро то кат бурду навозишкорона ба молиш додани баданаш пардохт. дар ин маврид пичирозанон чизеро такрор дошт. ногоҳ Эла пай бурд. ӯ ибодат мекард. дар ҳоле бо дастон бадани ӯро навозиш дошт. чашмонаш нимпӯш бо лабонаш дуо мегуфт. Эла аз ин бештар ҳаргиз маънавиётро ҳис накарда буд. либос аз тан ба дар накарда, дар ҳаракатҳояш чизе таъсирбахш ба назар намерасид. лек ба ин нигоҳ накарда, боре дар умраш чунин ишқварзиеро эҳсос надошт. кафу дастон, китфон, тамоми баданашро нерӯи номаълуме фаро гирифт. Эла хоҳиши сахте ҳис кард. ба назараш чунин намуд, ки рӯи обҳои мавҷдори тира шино дошта, аз ӯ танҳо ду чиз талаб карда мешавад: итоат кардану табассум намудан. сароғоз атрофи бадани ӯ чизи зиндае ҳис кард, пас он гирди бадани хеш. гӯё ҳар ду обозӣ доштанд. акнун Эла чашмонашро пӯшида даруни руди шӯхи тез ҷараён шино дошт. ҳатто сай надошт аз чизе даст гирад. дар пеш шаршара ҷараён дошт, аммо ӯ нияти истодан надошт. ҳине дастони ӯ ба ронҳояш расид. Эла дар поёни шикам сӯзишро ҳис кард. ногоҳ ӯ барои бадани худ, ронҳо, қафаси сина тарсид, ки пас аз тавлиди 3 фарзанд ва умуман бо гузашти солҳо хеле пир шуданд. лек тарс тавре ки омад, боз ҳамон тавр ба дар шуд. хушиҳои рӯзгорро ҳис намуда, Эла ба ҳолати масрурӣ афтод ва дарк намуд, ки метавонад ин мардро дӯст дорад. ӯро беҳад сахт дӯст хоҳад дошт. пас он Азизро оғӯш гирифта барои идома бахшидани муносибат тайёр ӯро ҷониби худ кашид. аммо Азиз чашмонашро кушод, ба азноги бинияш буса заду худро каме дур гирифт. ту маро намехоҳӣ? пурсид Эла ва аз он ба ҳайрат афтод, ки овозаш хеле паст баромад. ният ягон кори ношаям кардан надорам, ки баъд худро мазаммат созӣ. аз суханҳои ӯ Эла аз як ҷониб нияти гиристан дошт, аз дигар тараф қаноатманд буд. ҳисси аҷиби возеҳ ботинашро фаро гирифт. ӯ хиҷолат кашид, аммо нафаҳмид, ки аз хиҷолати хеш чаро ҳаловат мебарад. нима шаб Эла дари ҳуҷраи хешро дар шаҳри Бостон кушод. ӯ майли хобидан рӯи кати оилавӣ надошт. пас болои нимкати мулоими чармӣ хелид. на ба он хотир, ки шавҳараш бо занони бегона рӯи он мехобид, балки маҳз ин барояш писанд буд. зеро ин манзил чун ҳуҷраи мусофирхона мутааллиқи ӯ набуд. инҷо худро чун меҳмон мепиндошт. маъни ҳақиқияш бошад, дар ким куҷои дигар интизорӣ мекашид. Шамс, Куния, май соли 1247. шаби тӯи рӯи ҳавлӣ баромадам. муддати он ҷо нишаста ба оҳанги сурудҳои қадимаи мулки Рум гӯш андохтам. сурудҳо фосилаҳои пас аз хона садо дода, бо хондаю гуфтаҳо ва хитобҳои нафароне омезиш меёфтанд. занҳо дар қисмати хеш сурудхонӣ доштанд. диққатамро суруди хондашуда ба худ ҷалб кард. чаро дар рӯзи тӯй занҳо фақат сурудҳои ғамангез месароянд? суфиён тӯйро ба рӯзи марг баробар шумурда, рӯзи маргро чун рӯзи пайвастан бо худованд ҷашн мегиранд. занҳо ҳам тақдири хешро бо марг мепайванданд, ҳарчанд бо сабабҳои дигар.
ҳатто агар тӯй барояшон воқеаи хушнудӣ бошад ҳам ба ҳар ҳол эшонро андӯҳ фаро мегирад. дар маросими тӯёна мотам ба бокирагӣ садо медиҳад ки муддате пас бояд зан ва модар шавад. пас аз рафтани меҳмонон хона баргашта дар танҳоӣ ба ибодат пардохтам. сипас ба ҳуҷраи хоб рафтам ки он ҷо Кимиё интизорам буд. ӯ болои кат бо пироҳани сафед ки бо риштаҳои зарин духта шуд менишаст. мӯйҳояш кокулбофӣ нӯги ҳар кокулро як шада зеб медод. чеҳрааш наменамуд, зеро матои сурхи ғафс онро мепӯшонд. ғайр аз рӯшноии шамъи фурӯзони лаби тирезаи ҳуҷра дигар равшанӣ ба назар намерасид. матои махмалӣ болои оинаи ба тани девор овезон партофтаанд, то ин ки наварӯз шабона чеҳраи хешро дар он набинад. дидани чеҳрааш аломати бад ҳисоб меёфт. назди кат корт ва анноро дидам, то навхонадорон якҷоя танаввул карда соҳиби фарзанди бешумор шаванд. хера пешакӣ аз хусуси тамоми урфу одатҳои ин ҷо бароям қисса дошт. ҳатто пеш аз он ки аз сари арӯз болопӯши гулдорро бардорӣ, мебоист ба ӯ гарданбанд ҳамроҳи тангаҳои зарин тӯҳфа кард. аммо ман ҳаргиз тангаҳои тилогӣ надоштам. тангаҳои қарз гирифтаро нияти тӯҳфа кардан надоштам. ҳамин тавр чанд адад шонаҳои сангпуштиро ба вай супурда аз лабонаш бусидам. ӯ табассум кард. лаҳзае маро беҷуръатӣ фаро гирифт, гӯё ман кӯдак бошам. ту хеле зебоӣ, гуфтамаш. Кимиё лолагун гашт. пас он қоматашро рост намуда сай дошт ҳарчи бештар ором ва бо таҷриба намояд. тавре дар асл буд. акнун ман ҳамсари туям. ӯ ба гилеми зебои рӯи фарш хобида ишора кард. онро худаш чун ҷузъи ҷиҳози арӯсӣ бо заҳмати махсус омода кардааст. омезичи аҷиби рангҳо. чун ба он дида духтам ҳис кардам ки ҳар як пайванди он аз хусуси ман қисса дорад. Кимиё орзуи ҳаваси хешро бо меҳри хоса бофта буд. бори дигар ӯро бусидам. аз лабони гармаш хоҳиши эҳсос мегардид ки тамоми вуҷудамро ларзонд. Кимиё накҳати ёсуман ва дигар гулҳои саҳроиро ба худ дошт. паҳлӯяш дароз кашида аз бӯи диловезаш нафас гирифтам. ба дамидаҳои кулула ва хурду сахти қафаси синааш даст расондам. ягона чизе мехостам мебоист ба ӯ ворид шавам. ӯ наздам чун ғунчаи садбар ки ба пешвози борон во мешавад кушода шуда буд. ман худро канор гирифтам. узр Кимиё, ман наметавонам. ӯ карахт шуд. аз нафас кашидан гӯё боз истод. тоқати ноумедиеро ки аз чашмонаш ҳувайдо буд надоштам. аз ҷо бархостам. ман бояд равам. чӣ тавр? охир ту ҳозир рафта наметавонӣ ку? бо овози гирифта изҳор дошт Кимиё. вақте ту меравӣ одамон чӣ хоҳанд гуфт? онҳо мепиндоранд ки тӯй барпо нашуд ва ба ин маро гунаҳгор меҳисобанд. ту чиҳо мегӯӣ? пичиро занон гуфтам. ба аллакай медонистам ки посух чӣ хоҳад буд. нигоҳашро ҷонибе гардонда Кимиё нофаҳмо чизе баён дошт. пас он худро даст гирифта ҳар як вожаро возеҳ изҳор намуд. онҳо мепиндоранд ки ман духтар набудам. бо чунин шармандагӣ акнун чӣ тавр зист хоҳам кард? хун ба сарам зад. аз чунин беадолатии одамӣ ки бо ҳамҷурии худованд муҳайё намуда ҳеҷ қаробате надошт. сафсата, бигзор одамон ба корҳои худ машғул шаванд. эътироз доштам ман ва хеле хуб дарк мекардам ки Кимиё ҳақ аст. корди назди анорхобидаро ба ҳаракати тез даст гирифтам. сароғоз чеҳраи Кимиёро даҳшат фаро гирифт ки андак пас сипарӣ шуд. гӯё вазъи ҳолро дарк дошту бо он муросо кард. таъхир накарда кафи чапамро буридам ки аз ҷароҳат болои рӯпӯши ҷогаҳ чанд қатра хун чакид. ана ин рӯпӯшро ба одамон нишон деҳ. бо ин даҳонашон пӯшидаи номат таври лозим аст пок мемонад. илтимос, каме сабр кун, нарав, зӯри дошт Кимиё. охир ман ҳамсари туям. ин лаҳза бароям возеҳ шуд ки ба ӯ хонадор шуда чӣ хатои ҷиддие зоҳир кардам. ҳине аз ҳуҷра пасон аз манзил берун шудам, сарам сахт дард мекард. марде чун ман набояд хонадор шавад. ман барои оиладорӣ офарида нашудам. акнун ин бароям хеле возеҳ гардид. лек арзиши ба возеҳӣ пардохта шуда хеле гарон менамуд. хоҳиши сахте доштам ки ҳарчи дуртар аз ин ҷо фирор намоям. на танҳо аз ин манзилу шаҳр, ҳатто аз ҷисми хеш. лек андешаи субҳи пасон дидани Румӣ маро боз медошт. наметавонистам ӯро партофта равам. ман ба дом афтида будам. Аловуддин, Кунья, майи соли 1247. ман бовар доштам ки аз тасмиме гирифтаам ҳатман пушаймон хоҳам шуд. лек хомӯширо пеша гирифта нисбати ин ту ягон эътироз баён накардам.
рӯзе ки Шамсу Кимиё мебоист ба ҳам хонадор шаванд, бо чунон дарде бедор шудам, ки ҳаргиз мислашро эҳсос надоштам. болои ҷойгоҳ нишаста нафасгир шудам, гӯё қариб ғарқ шуда бошам. билохира нафасгирӣ мутаддил гашт ва дарк намудам, ки пасон ҳаргиз фарзанди падари хиш нахоҳам буд. ман модар надоштам. акнун аз падару бародар ҳам маҳрум шудам. аз Кимиё ҳам. тӯли як шаб эҳтиром нисбати падар тамоман ғайб зад. Кимиё барояш чун духтари худӣ маҳсуб меёфт. мепиндоштам, ки вайро дӯст медорам. маълум, ки танҳо Шамсро дӯст медораду халос. охир чӣ тавр дилаш шуд, ки Кимиёро ба ӯ диҳад? ба ҳама маълум, ки Шамс шавҳари хуб нахоҳад шуд. ҳарчи бештар дар ин хусус меандешидам, ҳамон андоза равшан буд, ки оиладорӣ бо Кимиё баҳри бехатарии Шамс аст. ба ин хотир падарам вақти Кимиё ва маро қурбон кард. тамоми рӯз ин андешотро аз вуҷудам дур намуда, рӯйдоди муҳимро назора доштам. бо тозагии худ манзили мо ҷило дошт. ҳуҷраи навхонадорон шустаю гулобаш пошиданд, то ин ки деву ҷинҳои бадкирдор аз макон дур бошанд. хайр, нисбати бадкори асосӣ чӣ? кай Шамсро аз ин манзил пеш мекарда бошанд? бегоҳ дигар тобу тоқати ташвишҳои хонаро надоштам. ба хотири ҳузур надоштан дар ин тантана, ки аз афташ бароям чун ҷазо хоҳад буд, ҷониби дари баромадгоҳ роҳ гирифтам. аловуддин, бист, куҷо равонаӣ? овози баланду зангуладори бародарам маро боз дошт. як муддат назди иршод мешавам, аз роҳ наистода посух додам ман. ту девона шудаӣ? маърака чӣ? агар падарамон дарак ёбад, сахт хафа мешавад. ин амалат дилашро реш месозад. ҳис мекардам, ки дар ботинам хашму ғазаб меҷӯшад. хайр, бо дилхоҳе ки ӯ мешиканад чӣ бояд кард? ту чиё мегӯӣ? чӣ, магар намефаҳмӣ? падарамон ин тӯйро ба он хотир ташкил кардааст, ки Шамсро шод гардонаду минбаъд фирор карданашро пешгирӣ намояд. барояш Кимиёро дар лаълии нуқрагин пешниҳод гардонданд. бародарам худро ноҳинҷор ҳис карду лабонашро фишурд. мефаҳмам, ки ту чӣ гуфтаниҳо дорӣ, аммо ту ҳақ нестӣ. ба назарат чунин аст, ки Кимиёро зӯран ба шавҳар медиҳанд. охир худи ӯ хост, ки ҳамсари Шамс бошад. гӯё ки дигар интихоб надошта бошад, эътироз намудам ман. худоё, охир намефаҳмӣ? нидо кард ӯ ва кафи дастонашро боло бардошт. гӯё аз худованд мадад мехост. охир Шамсро дӯст медорад, мефаҳмӣ? ноқусулақл. ин номумкин аст. ҷон бародар, ба гуфтораш идома бахшид Султон Валад. хоҳиш, ба эҳсос дода нашав, ки ақлатро тира месозад. ту рашк дорӣ. охир рашк ҳам метавонад ба нафи кор бошаду ба мақсадҳои наҷиб хизмат расонад. ҳатто нобоварӣ метавонад ба боварӣ табдил ёбад. чунин аст яке аз дастурҳо. дар ин олам на умумият ва на дурустиҳо, балки мухолифатҳо ёрӣ мерасонанд, ки қадаме ба пеш гузорем. ҳама гуна мухолифатҳои кайҳонӣ дар ҳар яки мо ҳузур дорад. аз ин хотир дар ботини ҳар як эътиқодманд ҳатман беэътиқодӣ мавҷуд аст. беэътиқод хоҳу нохоҳ рӯзе дар ботини хеш эътиқодмандиро ҳис хоҳад кард. дар роҳи расидан ба инсони комил, яъне мукаммалшавӣ, ба эътиқодмандӣ раванди доимӣ вуҷуд дошта, хилофи худ яъне беэътиқодиро талаб дорад. ин косаи сабри маро лабрез намуд. сафсатаҳои суфигӣ ба ҷонам расон. чаро ман туро гӯш кунам? инҷо ҳам айби туст. агар Шамсро дар Димишқ мегузоштӣ, коре ҳам намешуд. чаро ӯро қафо овардӣ? агар ягон воқеаи нохуш рӯй диҳад, пас ту гунаҳгорӣ. бо ҳисси тарс бародарам лабашро газид ва ин лаҳза бори нахуст дарк намудам. ӯ аз ман тарс дошт, ки ба чӣ корҳо қодирам. аҷиб, дар ин маврид худро каме сабук ҳис намудам. дар роҳ сӯи манзили иршод танкӯчаҳои бӯйнокро интихоб намудам, то ягон нафари шиносу ношиносро во нахӯрам, зеро ашкҳоямро дошта наметавонистам. дар сар танҳо як фикр доштам. Шамсу Кимиё дар як ҷойгоҳ хобанд. бо ҳисси нафрат андеша доштам, ки ӯ чӣ тавр аз тани Кимиё либосҳои тӯёнаашро ба дар бо дастони дурушташ ба ҷисми гарму нарми сафеди ӯ даст мерасонад. мефаҳмидам, ки аз ҳад гузарондаам. охир нафари қадами қатъӣ бояд гузорад.